السلام مخلصم از این طول زندگی گذشته شغل دونی در پیش همه در سلام مسیح دادای اوضاع مختلف با هر اوضاع مشنکی سوزیم. салом алейкум ба халқи тоҷикистон, салом алейкум ба ҳама бародарое ки дар ғарибӣ кору фаъолият дорен. ман Сафаров Абубакр мебошам. рости гап ҳамаи мо шумо мешиносем акаи меҳрубона, меҳрубони равшан. бо акаи меҳрубон мо ҳам суҳбат дем, дастивязем. рости гап дина бега я видеоролик шамо дар видеоролик худш гуфт ки акаи меҳрубон типа мухлисош занг мезанавад, занги заги мухлисоша ҷавоб дода наметона. дар ин гап ма чӣ гуфтанем? мухлисои акаи меҳрубон, халқи рӯи дунё, халқи тоҷик, кадоми акаи меҳрубона мешиносава, акаи меҳрубона занг мезана, акаи меҳрубон телефонша ҷавоб дода наметона. шумо ягумта дар акаи меҳрубон хафа нашен. барое ки акаи меҳрубон якумаш дар шаҳри Москвай карантина дай, дуюмаш акаи меҳрубон бемор аст. дору мехӯрад, капел мемонад. баъд акаи меҳрубон як одамай мухлисош миллион одам. агар дар як рӯз 300 кас вая занг бизана, занги агар 100таша ҷавоб да, 200таша наметона. барои чӣ ки барои бемор аст, наметона ҷавоб дода. хафа нашен. айтани акаи меҳрубон ай ҳамаи мухлисош ман эҳтиромона хоҳиш мекунам, ай акаи меҳрубон хафа нашен. иншоалло тоқат кунен ами карантина буброя, як рӯ ба озодӣ бизанем. дар шаҳри Москва консертои акаи меҳрубон бисёр мезгарад. иншоалло ҳама каса мерем консертош дар иштирок мекунем. бо айпеш қатъи акаи меҳрубон ҳамсӯҳбат мешем. рости гап дина бега ҳам видеоролик шама худам дидам. ай соати 7 бега то соати 12 шаб аз зангиш задам. соати 12 шабда телефони мара ҷавоб дод. бардошта ҳами сухана такрор кард ки мухлисоам хеле жалоб кардисам. мухлисои акаи меҳрубон, халқи тоҷик, панои ҳаматон ба худо, худо ҳаматонро ҳидоят кунад, худо нигаҳбонтон боша. ай акаи меҳрубон хафа нашен. мухлисоша ранги ҷонош дӯст медорад, пастаратса мекунад ки қатъи мухлисош ҳам суҳбат шавад. سلام با همین خصوصی ما در لنینگرادسکی مقامرین دو برادر عزیز قرار داریم. ما اینجا برای شام برای روزافزایی هم میشه بنا میگیم همه چی ارزان علاوه تو با کانال ما ابونه شوین یوتیوب دا ان شاء الله که در اون اینستاگرام هست حتما در اونجا صحبت میشه. سلامت باشید.